чӣ тавре ки Радиои Озодӣ хабар медиҳад, ҳукумати Тоҷикистон шаклҳои нави эъломияҳоро дар бораи даромад ва амволи ходимони давлатиро қабул кард, ки онҳоро ӯҳдадор мекунад даромадҳои аз фаъолияти илмӣ, эҷодӣ ва омӯзгорӣ, даромад аз амволи ба иҷора додашуда ва замин, даромад аз замини шахсӣ ва ғайраро нишон диҳанд. Қонуни дахлдор дар охири моҳи июл қабул карда шуд. Қаблан мансабдорони тоҷик дар эъломияҳои андоз аз даромади худ танҳо нишон додани маош, ҳуҷра, хона, замин ва нақлиётро талаб мекарданд. Аз соли 2004 шурӯъ карда ходимони давлатӣ вазифадор ҳастанд, ки ҳар сол то аввали моҳи апрел ба мақомоти андоз дар бораи даромадҳо ва манбаъҳои асосии онҳо ҳисобот диҳанд. Дар эъломияи вазъи моликият, ғайр аз амволи ғайриманқула ва нақлиёт, мансабдорон ӯҳдадоранд шумораи чорво, паррандагон, пасандозҳо, фулусҳо ва сангҳои қиматбаҳоро нишон диҳанд. Аммо қайд карда мешавад, ки ходимони давлатӣ дар эъломия фулусҳои қиматбаҳо, агар онҳо аз 203 000 сомонӣ кам бошанд, инчунин пасандозҳо аз 58 000 сомонӣ кам бошанд, метавонанд нишон надиҳанд. мушоҳидон қайд мекунанд, ки дар ҳар кишваре ки режими ҳукмравоӣ ҳукмрон аст, ки Тоҷикистон аз зумраи онҳо мебошад, эъломияи ҳатмии даромади ходимони давлатӣ расмияти соф буда, ҳадафи он эҷоди симои синфи ҳукмронии ростқавл мебошад. барои касе пӯшида нест, ки тамоми амволи онҳо, ки тавассути пора ва ғоратгарии маблағи мардум ба даст омаданд, аз ҷониби мансабдорон ба номи хешовандон ва дӯстонашон сабт шудааст. дар пасманзари интихоботи қарибулвуқӯи президентӣ, ки 11 октябр баргузор мешавад, ва мавҷи нави тазоҳуроти оммавӣ дар кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил алайҳи режими ҳукмравоӣ, режими Раҳмон тамоми кӯшишро ба харҷ медиҳад, то норозигии мардумро пешгирӣ кунад ва қарорҳоеро мебарорад, ки дорои хусусияти худнамоишдиҳӣ мебошанд. аз квартираи хизматчони давлатӣ ма як духона мешавад. хон ҳам кор кун, ҳам зиндагита пешбар. бо ман назорат мекун.